дар ҳудуди ҷамоати деҳотӣ ба номи Акрам Ҳасанови ноҳияи Шаҳринав зиёда аз 480 хоҷагии деҳқонӣ фаъолият мекунад. Айни ҳол дар майдонҳое аз кишти тирамоҳӣ холӣ гашта барои кишти картошка заминҳоро омода менамоянд. ҳамчунин дар анборҳо картошкаи тухмӣ захира карда шудааст. солҳои охир аз ҷониби мутахассисон ва кишоварзони мамлакат барои рушди соҳаи картошкапарварӣ корҳои назаррас анҷом дода мешавад. ҳамин аст ки кишоварзони хоҷагии деҳқонӣ ба номи Ибодулло Меликмуродов сол то сол майдони кишти барвақтии картошкаро зиёд менамояд. хоҷагӣ ба 110 гектар заминои обӣ дорем. ҳамино 40 гектарша гандуми кишт кардем, 60 гектарша пахтава ҷудо кардем, 5 гектарша барои картишка имсолашда мекорем. ва ҷирғатол картишка тухмои нағз овардем. ҳозир дар анбори махсус ҷо кардем. ҳозир ниш засодааст. мо моҳои феврал охирошда картишка мешинонем. кӯшиш мекунем ки имсолам агротехникӣ нағз мекунем, ҳосилнокии баланд мебардорем. серсоҳа будан дар раванди хоҷагидорӣ афзалиятҳои худро дорад. деҳқонони хоҷагиҳои тобеи ҷамоати деҳотӣ ба номи Акрам Ҳасанови ноҳияи Шаҳринав ин раванди фаъолияти кишоварзиро интихоб намуда ба комёбиҳои истеҳсолӣ ноил гардиданд. аҳли заҳмат дар назди худ танҳо як мақсад доранд: мавсими имсоларо бо нишондиҳандаҳои баланди истеҳсолӣ ҷамъбаст намуда дар ғанӣ гардондани бозори дохилии мамлакат саҳми арзанда гузоранд. дар соли 2021 ба натиҷаҳои назаррас ноил гаштанд, хусусан дар соҳаи сабзавоткорӣ, ғалладонагӣ, кишти пунбадона, ҷамъоварии ҳосили пахта, ҳосили хуб ба даст оварданд. тамоми заминҳо то ба имрӯз заминҳои ҳам обӣ ҳам лармӣ пурра шудгор карда шуд. аз тарафи мутахассисон дар ин самт назорати қатъӣ қарор дорад. дар майдонҳои боғу токсорҳои ҷамоати деҳот то ба имрӯз пурра яхобонӣ гузаронида шуд. 950 гектар кишти ғалладона гузаронида шуд. инчунин тибқи дурнамо 75 гектар кишти пиёз гузаронидем. айни замон дар майдони 3,5 гектар картошка кишт карда шуд ки айни ҳол бо давом дорад. тамоми супоришҳое ки аз тарафи мақомоти иҷрои ҳокимияти давлатии ноҳия тибқи дурнамои раёсати кишоварзии ноҳия дода шудааст, дар самти соҳаи кишоварзӣ пурра иҷро менамоем. кишоварзони хоҷагии деҳқонӣ ба номи Ибодулло Меликмуродов нақша дорад имсол дар 6 гектар замин картошкаи барвақтӣ, 60 гектар пахта ва дар боқимонда заминҳо дигар намуди сабзавотро кишт намояд.